ассалому алайкум янагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навини барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. Инак баъди 2 рӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор мусобиқаи дуюми ҷоми КАФА 2025 бо ширкати дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон, Эрон, Афғонистон ва Ҳиндустон дар гурӯҳи Б шурӯъ мегардад. Дар ин баробар дар гурӯҳи А дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон, Қирғизистон, Умон ва Туркманистон дар Ӯзбекистон бозиҳои худро барпо мекунанд. Тибқи низомномаи баргузории мусобиқаи КАФА ғолибони гурӯҳҳо барои ҷом бо ҳам қом месанҷанд ва соҳибони зинаҳои дуввум барои мақоми сеюм бо ҳам рақобат хоҳанд кард. дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз 25 август омодагиро ба ин бозиҳо шурӯъ кард. Варзоб қароргоҳи дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки сохтмонаш навакак ба анҷом расид ва мунтахаби мамлакатро бори нахуст ба оғӯши худ гирифт. Сарбарабии мунтахаби Тоҷикистон Гела Шекеладзе барои аз назар гузоронидани беҳтаринҳои футболи Тоҷикистон 35 нафарро ба ҷамъомади омӯзишию амалию назариявӣ ҷалб намуд. Сомонаи расмии Федератсияи футболи Тоҷикистон аз 35 нафар 23 нафарро бо ному насаб муаррифӣ кардааст ки мо ҳам ба шумо онро пешниҳод мекунем. Дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Ростови, Россия; Олег Баклов, Туран-Товузи, Озарбойҷон; Муҳриддин Ҳасанов аз Истиқлол; Далер Азизов аз Ҳосилот; муҳофизатгарон Ваҳдат Ҳанонов, Сипоҳони Эрон; Зоир Ҷорабоев, Суғдиёнаи Ӯзбекистон; Аҳтам Назаров, Манучер Сафаров, Табрез Исломов аз Истиқлол; Алиҷон Кароматуллозода аз Равшан; Далер Имомназаров аз Регритадаз; ним ҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев, Локомотив, Булғория; Алишер Ҷалилов, Амирбек Ҷорабоев, Эҳсони Панҷшанбе аз Истиқлол; Шервони Мабадшоев, Регритадаз; Алишер Шукуров, Хуҷанд; Шӯҳрат Элмуродов, Регритадаз; Меҳрон Маъдаминов, Барқчӣ. ҳамлагарон Шаҳром Самиев аз Хоразми Ӯзбекистон; Рустам Соиров аз Истиқлол; Нуриддин Ҳамроқулов аз Вахш; Черни Бобоев аз Равшан. агар ба ҳайати пешниҳодшуда назар кунем, навгонӣ ин ба даста даъват шудани баъзе аз бозигароне ки пештар ба ҳайати мунтахаби мо фаро гирифта шуда буданд ҳастанд ва ҳоло аз нав ба даста омаданд. дигаргунии куллие нест, чун бозиҳои ҷоми КАФА дар рӯзҳои ФИФА баргузор намегарданд, омадани баъзе аз легионерҳо зери шубҳа мемонад. аз рӯи хабарҳо ҷузе аз футболбозони легионери кишвар ба ҳайати мунтахаб мисли Рустам Ятимов, Олег Баклов, Зоир Ҷорабоев ва дигар легионерҳо шояд баъди даври дуввум ба ин бозиҳо оянд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар соли 2025 дар доираи бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2027 ду вохӯрии расмӣ барпо карда, дар шаҳри Душанбе бар Тимори Шарқӣ 1-0 ғалаба ба даст оварда, бо рақиби асосияш дар гурӯҳи А дастаи мунтахаби Филиппин дар сафар натиҷаи баробарӣ 2-2-ро бар ҷой гузошт. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор аввалин шуда дастаҳои мунтахаби Эрон ва Афғонистон расо соати 17 ба вақти Душанбе вориди майдон мешаванд. дастаи мунтахаби Эрон ғолиби нахустин ҷоми КАФА дар соли 2023 ин навбат аз унвони чемпионии худ дифоъ хоҳад кард. футболбозони ҷумҳурии Исломии Эрон имрӯз дар рӯзи нашри барномаи мо вориди Душанбе шаҳр шуданд. таври расонаҳои Эрон менависанд, мунтахаби Эрон ба таври комил бо ҳама бозигарони асосияш ба ҷоми КАФА омада натавонист. ин гуфтаҳо дақиқат мехоҳанд. аммо сарбарабии дастаи мунтахаби ин кишвар Амир Қалъановӣ аз 14 бозигаре ки дар урдугоҳи охирини тими миллӣ ҳузур доштанд истифода нахоҳад бурд. онҳо аз сарбарабӣ дур шуданд. ин тасмим дар авҷи нооромиҳо дар Лигаи бартари Эрон ва оғози мусобиқаи КАФА сурат гирифтанд ва ҳамакнун сармураббӣ аз бозигарони ҷавон ва нав истифода хоҳад бурд. дар мусобиқаи ҷоми КАФА бо сабаби лат бардоштан Сардор Озмун, Саид Иззатуллоҳӣ, Али Кулизода, Ҳамроҳ Иззатуллоҳӣ, Маҳдии Қоидӣ эҳтимолан Содиқ Маҳрамӣ кӯмак карда натавонанд. хати ҳамла ва миёнаи дастаи мунтахаби Эрон аз ин хотир тағйир хоҳад хӯрд. аз бозигарони ҷавон чун Муҳаммад Халифа, Амир Муҳаммадӣ Разоқниё, Муҳаммад Ҷавод Ҳусейнинажод, Муҳаммад Меҳдӣ Зореъ, Ёқуб Бароҷеҳ ва Муҳаммад Аскарӣ ба тими миллӣ метавонанд кӯмак кунанд ва баъдан ба тими Умеди Эрон бармегарданд ва ба мусобиқоти қаҳрамонии Осиё то 23 солаҳо омода мешаванд. боиси таассуф аст ки яке аз бузургтарин норасоиҳо дар тими миллӣ набудани дарвозабони бо таҷриба Алирезо Беронванд аст ки ба далели таваққуф
ба ҷазо дар ин мусобиқа ширкат намекунад ва аз ҷониби ҳайати мураббиён дарвозабонҳои персеполис ва сипоҳон таҳти назорат қарор доранд. ҳамчунин капитани тими миллӣ алиризо ҷаҳонбахш бо далели ҳузур надоштан дар мусобиқаи бошгоҳӣ ба эҳтимоли зиёд дар ин мусобиқа ширкат намекунад. алҳол вазъи меҳдии торимӣ ҳам дар ҳайати интери милан хуб нест ва ба феҳристи ҳайати ин даста барои мавсими нав шомил нашудааст. аз ин роҳ ин тағйироти густурда беҳтарин фурсат барои имтиҳони насли нави футболи Эрон аст, аммо аз сӯи дигар метавонад барои ҳифзи ҳамоҳангӣ ва нерӯи тими миллӣ дар рақобатҳои интихобии ҷоми ҷаҳон мушкилоте бошад. Эрон аз аввалин дастаи Осиёи марказӣ аст ки роҳхати бозиҳои ҷоми ҷаҳони соли 2026-ро ба даст овардааст ва акнун қуръакаширо интизор аст. дастаи мунтахаби Афғонистон аз ҳама пештар ба макони баргузории бозиҳои ҷоми Кафа 2025 омад ва футболбозони ин кишвар давоми чанд рӯз аст ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе омодагии худро ба мусобиқа анҷом медиҳанд. дар ин дастаи мунтахаби Афғонистон ситораи футболи ҷаҳонро наметавон пайдо кард, аммо футболи Афғонистон сол то сол ривоҷ равнақ меёбад ва дастаи осоне нест ки мисли пешин бо натиҷаи бузург мағлуб шавад. дар ҳама сину сол футболи Афғонистон соҳиби сабку услуби бозии зебоест ки натиҷа меорад ва мухлисонашро шод мегаронад. дастаи мунтахаби Афғонистон дар нусхаи аввали ҷоми Кафа 2023 дар гурӯҳи Б бо дастаҳои мунтахаби Қирғизистон ва Эрон қарор дошт ва дар ҳар ду бозӣ ба мағлубият дучор шуд. 3-0 аз Қирғизистон ва 6-1 аз Эрон. аммо имкон пайдо кард ки барои ҷои сеюм бо дастаи мунтахаби Умон вориди майдон шавад ва онҷо ҳам онҳоро мағлубият интизор буд ва 1-0 аз Умон мағлуб шуданд. натиҷаҳои имсолии дастаи мунтахаби Афғонистон хуб нестанд. ин даста дар гурӯҳи И якҷоя бо дастаҳои мунтахаби Сурия, Мянмар ва Покистон дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё ширкат мекунад ва дар ду бозии аввалаш мубталои шикаст гардид. Мянмар дар майдонаш Афғонистонро 2-1 ва Сурия бо ҳисоби 1-0 ноком гардониданд. акнун футболбозони Афғонистон дар Тоҷикистон бо дастгирии мухлисонашон ки кам нестанд ба комёбӣ ноил хоҳанд шуд. дар давраи омодагӣ футболбозони афғон дар як бозии дӯстона бо мунтахаби ҷавони Тоҷикистон ки ба бозиҳои интихобии ҷоми Осиё тайёрӣ мебинанд бо натиҷаи 1-0 пирӯзӣ ба даст оварданд. дар бозии даври аввал мунтахаби Тоҷикистон бо мунтахаби Ҳиндустон қувва месанҷад. ин даста дар охирин лаҳза дастаи мунтахаби Малайзияро дар бозиҳои ҷоми Кафа иваз намуд ва вохӯрӣ рӯзи 29 август соати 23 дақиқа гузронида мешавад. ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ барои мухлисони футбол шоҳҷоиза автомобили BYD E2-ро ҳамчун тӯҳфа пешниҳод кардааст ва билет харида ба дастгирии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба варзишгоҳ оед ва тӯҳфаро аз даст надиҳед. тими мунтахаби Ҳиндустон субҳи имрӯз ба Тоҷикистон омад. ин даста мисли Тоҷикистону Афғонистон барои роҳхат гирифтан ба ҷоми Осиё 2027 ки финали он дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад омодагиро шурӯъ кардааст. алҳол ин даста мураббии нави худро интихоб накардааст ва аз рӯи хабари баъзе аз маъхазҳо собиқ сармураббии дастаи мунтахаби Қирғизистон мутахассис словакӣ Штефан Таркович шояд ба вазифаи сармураббигии ин даста пазируфта шавад. дастаи мунтахаби Ҳиндустон дар раддабандии охирини футболи ҷаҳон дар зинаи 133 қарор дорад. дар ҳайати дастаи мунтахаби Ҳиндустон беҳтарин футболбоз ва рекордсмени ин кишвар Сунил Чатри ки вазифаи капитании мунтахаби Ҳиндустонро ба дӯш дорад ба Тоҷикистон меояд. ин бозингар дар ҳайати тими мунтахаби Ҳиндустон 155 вохӯрӣ гузаронида ба дарвозаи ҳарифон 95 гол задааст. дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон бо Ҳиндустон бо ҳам 4 вохӯрӣ гузаронидаанд. 2 вохӯрӣ бо пирӯзии мунтахаби Тоҷикистон ва 1 вохӯрӣ ба ғалабаи Ҳиндустон ва 1 вохӯрии дигар бо натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст шудааст. Ҳиндустон дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2027 дар гурӯҳи С бо мунтахабҳои Сингапур, Гонконг ва Бангладеш қуръакашӣ шуд. вохӯрии нахустинашро Ҳиндустон бо Бангладеш 0-0 мусовӣ анҷом дод. дар вохӯрии дуввумаш дар сафар аз Гонконг 1-0 шикаст хӯрд ва имконияташон барои ба ҷоми Осиё рафтан камтар аст. дар ин гурӯҳ Сингапур ва Гонконг соҳиби афзалият ҳастанд.
дар шаҳри Тошканти ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бозии даври аввали ҷоми Кафа 2025 дастаи мунтахаби Ӯзбекистон рӯзи 30 август бо дастаи мунтахаби Умон ки соли 2023 соҳиби ҷои сеюм шуда буд ворди рақобат мешавад. Дар ин рӯз ҳамчунин дастаҳои мунтахаби Қирғизистон бо Туркманистон ба масофи ҳам хоҳанд рафт. Ин бозиҳои гурӯҳӣ А ҳастанд ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор мешаванд ва финали бозиҳо ҳам дар ин ҷо гузаронида хоҳад шуд. Дар Тоҷикистон дастаҳо барои ҷои сеюм рақобат анҷом медиҳанд. аз рӯи хабаргузории расонаҳо Ӯзбекистон легионерҳои ин кишвар шояд дар бозии аввали мунтахабашон ширкат наварзанд. ин дар ҳоле аст ки бозиҳои Кафа дар рӯзҳои ФИФА пешбинӣ нашудаанд. футбол ва боз футбол. Тоҷикистон маркази бозиҳои байналмилалии футбол гардидааст ва аз 3 то 9 сентябр боз як мусобиқаи сатҳи баланд бозиҳои интихобии ҷоми Осиёи ба футбол байни дастаҳои мунтахаби то 23 сола ва ё худ олимпӣ дар Тоҷикистон гузаронида мешаванд. аз ин ро дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон таҳти роҳбарии мутахассиси гурҷӣ Леван Омерики омодагиро ба марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 шурӯъ кард. асли бозигаре ки ба ҷамъомади тамринӣ даъват шуданд 21 нафар ҳоло дар ҳайати даста қарор доранд. легионерони мунтахаб каме дертар ба ҳайат пайваст хоҳанд шуд. ҳол дар ҳайати мунтахаби олимпии Тоҷикистон ин бозигарон ҳузур доранд. дарвозабонҳо Сафармат Ғафуров Барқчӣ, Шаҳобиддин Маҳмудзода Регартадаст, Суҳробхоҷа Юсупов Тоҷ, муҳофизатгарон Меҳрубон Каримов Локомотиви Гурҷистон, Раҳматшо Раҳматзода Псим Йогикартаи Индонезия, Содиқҷон Қурбонов Рустам Камолов аз Истиқлол, Фахриддин Аҳтамов Хуҷанд, Меҳрубон Ғафурзода Диловар Ҷамшедзода Шаҳриёри Иноятулло аз Барқчӣ, Муҳаммад Иқбол Давлатов клуби маркази варзиши артиш Александр Мухин бедаста, ним ҳимоятгарон Амадони Камолов Гулгоҳари Эрон, Ансор Ҳабибов Арсенали Россия, Алиҷон Боризод Самгуралии Гурҷистон, Фатҳулло Олимзода Арсенали Беларус, Муродали Ақназаров Самтредияи Гурҷистон ва Азизбек Ҳаитов аз Равшан, Абубакр Сулаймонов аз Вахш, Фаридун Давлатов аз Регартадаст, Азбек Далиев Ҷовидон Хушвақтов, Мусо Қаҳоров аз Барқчӣ, Рустам Хайлоев бедаста. ҳамлагарон Абдуфаттоҳ Худойдодзода аз Себуи Филиппин, Даниел Шарипов аз Хуҷанд, Масур Ғафуров Истиқлол, Шаҳбоз Ҳабибов клуби марказии варзиши артиш, Муҳаммадали Азизбоев Парвоз. мунтахаби олимпии Тоҷикистон дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 дар гурӯҳи К бо дастаҳои Непал 3 сентябр, Филиппин 6 сентябр ва Сурия 9 сентябр рақобат мекунад. ҳамаи бозиҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор хоҳанд шуд. тавре пай бурдед ҳамаи легионерҳои тоҷикистонӣ ки дар хориҷи кишвар ҳунарнамоӣ мекунанд ба ҳайати дастаи мунтахаб ҷалб шуданд. дар давоми ҳафта дастаҳои онҳо дар лигаи бартару чемпионатҳояшон ширкат карданд. дастаи Ростови Рустам Ятимов дар даври шашум дар сафар дар муқобили Локомотиви Москав бозии зебою ҷолибе нишон дод. Рустам Ятимов дар ин вохӯрӣ 90 дақиқа дар майдон буд ва Ростов бозиро бо натиҷаи 3-3 мусовӣ анҷом дод. барои Рустам Ятимов оғози бозӣ ниҳоят душвор омад. ҳатти дифои дастаи Ростов ки ба иштибоҳҳои зиёд имсол роҳ медиҳад, дар ин вохӯрӣ низ дар дақиқаи ҳафтум ба Алексей Батраков имкон дод ки ҳисобро боз кунад. Зелимхан Бакаев ба ӯ кӯмаки беандоза кард ва ҳам муаллифи гол гардид. баъди 13 дақиқа бори дигар Ростов саргарми ҳуҷум шуда хати дифоъро беназорат гузошт ва Дмитрий Воробьев натиҷаро афзуд. ту ин иштибоҳҳо ҳоло барои Ростов дарди сар шуданд. фишори ростовиҳо дар нимаи дуввум ба дарвозаи Локомотив бештар шуд ва муҳофизатгарон қоидаи бозиро дар майдони назди дарвоза вайрон карданд ва довар ба таъини зарбаи 11 метра онҳоро ҷазо дод. легионери эронии Ростов Муҳаммад Муҳибӣ аз пеналти дар дақиқаи 57-ум ҳисобро тағйир дод. бозии Ростов хеле олӣ гардиду ҳуҷумашон хатарноктар шуд ва Теймур Сулаймонов дар дақиқаи 65-ум ҳисобро баробар кард. аммо дар дақиқаи 82-ум Александр Силянов боз мизбононро ба сафи пеш баровард. аммо кӯшиши Ростов самар овард ва дар дақиқаи 8-уми иловашуда Роналдо голи баробариро ба дарвозаи Локомотиви Москав зад ва дастаҳо имтиёзҳоро тақсим карданд. Ростов ҳоло бо 4 имтиёз дар зинаи 4-думи ҷадвали мусобиқот қарор дорад. аз оғози мавсим Рустам Ятимов аз дарвозааш
5 توپ گرفته است. зоир ҷӯрабоев баъди мусовии дастааш дар даври 20-уми лиги касбии Ӯзбекистон ба Тоҷикистон меояд. Сухдиёна бо дастаи Динамо Самарқанд дар майдонаш натиҷаи 1-1-ро бар ҷой гузошт. Маҳмуд Муҳаммадҷонов аз дастаи Динамо дар дақиқаи 29 ҳисобро боз кард. Ба шогирдони Иван Пашкович муяссар шуд, ки бо голи задаи Доран Любче ҳамлагари дастаи Мунтахаби Мақтунаи Шимолӣ ҳисобро дар дақиқаи 90 аз зарбаи пеналти баробар кунад. зоир ҷӯрабоев дар ҳайати сухдиёна 17 вохӯрӣ анҷом дода 2 маротиба иваз шудааст ва 3 маротибаи дигар дар курсии эҳтиётӣ қарор доштааст. 1392 дақиқа дар майдон буд ва як корти зард ҳам дорад. дастаи сухдиёна баъди 20 давр дар зинаи дагум бо 21 имтиёз мавқеъ гирифтааст. Шаҳром Самиев ҳам баъди бозии Хоразм бо АГМК ба Тоҷикистон омад. АГМК дар майдонаш ба дарвозаи Хоразм 3 гол зада аз дарвозааш 1 гол гирифт. голҳоро аз дастаи АГМК Холмуродов, Папава ва Сенага баҳдав расониданду ягона голи хоразмиҳоро Муродбек Бобоҷонов ба дарвоза зад. Шаҳром Самиев дар мавсими футболи имсола дар ҳайати Хоразм 11 вухӯрӣ анҷом дода ба дарвозаи ҳарифон 2 гол задааст. 639 дақиқа дар майдон буд. Шаҳром дар 2 бозии ҷоми Ӯзбекистон ҳам ширкат варзидааст. Дар бозиҳои охир сармураббии дастаи Хоразм Ҳаким Фузайлов ба Шаҳром боварӣ карда дар ҳайати асосӣ ба майдон меорад. Хоразм дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи 12 ҷой гирифтааст. Парвиз Умарбоев баъди мусовии дастаи Локомотив Пловдив дар сафар бо дастаи Черноморье ба Тоҷикистон меояд. Локомотив тавонист дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 90 аз бохт раҳо шавад ва дар дақиқаи 29 Лазаров соҳибони майдонро ба сафи пеш баровард. Дар дақиқаи 90 Адриан Кова ҳисоби бозиро мусовӣ кард. Парвизҷон Умарбоев ба ҳайси капитани дастаи Локомотив Пловдив дар мавсими футболи гузашта ба имсола ба майдон меояд. ӯ дар мавсими гузашта дар 17 вохӯрӣ иштирок карда 3 гол ҳам зада буд ва имсол дар мавсими нави чемпионати Булғория 6 вохӯрӣ анҷом дода 274 дақиқа дар майдон буд. дастаи Локомотив ҳоло дар зинаи чорумӣ ҷадвали мусобиқот қарор дорад. легионери дигари мо Ваҳдат Ҳанонов ҳанӯз шарафи сипоҳони Эронро ҳимоя мекунад ва дар бозиҳои лигаи бартари Эрон ин даста дар даври гузашта бо Малаван қуввоз буда оро 1-1 мусовӣ ба поён расонд. Ваҳдат Ҳанонов дар мавсими соли гузашта дар ҳайати ин даста 17 бозӣ гузаронида 1127 дақиқа дар майдон буд ва дар бозиҳои лиги чемпионҳои ду ҳам дар 4 вохӯрӣ сипоҳон ба майдон омаду 1 гол ҳам зад. оморҳо дар мавсими нави футболи Эрон даволат мекунанд, ки ҳоло Ваҳдат дар курсии эҳтиётӣ бознишастааст ва ба майдон наомадааст. дар вохӯрӣ бо Малаван ҳам ӯ дар курсии эҳтиётӣ қарор дошт. ҳоло сипоҳон дар ин мавсим 2 бозӣ анҷом дода 1 бохт ва 1 мусовӣ дорад ва дар зинаи 8 ҷойгир шудааст. бо гузории даврҳои оянда Ваҳдат Ҳанонов боз ба ҳайати асосии ин даста хоҳад пайваст. ва ниҳоят легионери охирини дастаи мунтахаби Тоҷикистон Олег Баклов ҳоло шарафи дастаи Турон Товузи Озарбойҷонро ҳимоя мекунад. Туран Товуз дар даври гузаштаи лигаи бартари Озарбойҷон дар майдонаш бо Араз Нахчеван қуввоз буда бо натиҷаи 2-1 бозиро бохт. Олег Баклов аз оғози бозӣ дар майдон буд ва ба Чарлз Боли дар дақиқаи 38 муяссар шуд, ки ӯро ба дарвозаи Баклов зада ҳисобро кушояд. баробари шурӯъ шудани нимаи дуюм ба Муака Симакала имкон пайдо шуд, ки тӯби дуюмро ба дарвозаи соҳибони майдон равон кунад. дар ин вохӯрӣ Алекс Сорано аз зарбаи пеналти ягона голи Туран Товузро ба ҳадаф расонид. Олег Баклов дар ҳайати Туран Товуз таҳти рақами 77 бозӣ мекунад. ин вохӯрӣ нахустин буд, ки Олег ба майдони бозӣ омад. пештар ӯ шарафи дастаи Уфайрасиро ҳимоя мекард. Туран Товуз аз 2 бозии мавсими имсола бо 1 ғалаба ва 1 бохт дар зинаи 6 аст.
دوستان گرامی، طور گفتیم باری اول بازی‌های گروهی جام کاف 2025 در تاجیکستان در ورزشگاه مرکزی شهر ایسور برگزار می‌گردند و بیایید یک جایه به تماشای این بازی‌ها با شرکت دسته‌های منتخبی تاجیکستان، ایران، افغانستان و هندوستان می‌رویم و بازی‌های سطح بلند رو با هم می‌بینیم. در همینجا برنامه نوبتی فوتبال آسیا رو به پایان می‌رسونیم. باقی صحتمند و پیروز باشید. خیر تا بازدید.